ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дурай ватан, бардорое ки аз дур наздик мара тамошо кардасен. имрӯз 28 майи соли 2025 навор кардам бар шумо. ака бинед хонаҳо, квартираҳо аз душанбе аз ҳар нуқтаҳо ки инҷа нависондагим бардоро дар навори имрӯза душанбе, зардисор, ноҳияи фирдавсӣ, ноҳияи сино, аз корвон, ноҳияи рудакӣ, ноҳияи вахш, ваҳдат ва ноҳияи балҷувон. қисса кӯтоҳ бардоро, мақсад олӣ. мегзарем ба мақсади гап. агар ки шумо мисли инсоно хона дошта бошем барои фурӯхтан, барои савдо кардан, метавонед ки дар рақамҳои мо муроҷиат кунед бардоро. мисли инсоно мегирам, эълонаш мекунам, насиб бошад дар кӯтоҳтарин муддат савдо мекунем. барои ҳамкорӣ ҳам метавонед ки бардоро дар рақамҳои мо занг занед. тамошо кунем бардоро навори имрӯзара. инак мегзарем ба эълони якуми имрӯзамон. эълони аввал беҳад эълони хуб. мутмаинам ки ба шумо маъқул мешавад. квартираи фурӯшӣ дар душанбе назди политехникум. аллакай шумо худтон медонед кадом автобусҳо чӣ хел меравояне. иборат аз як ҳуҷра дар сеюм ошёна ин ҳол қарор дорад. ҳамагӣ 28 метри квадратия бардоро. ҳолати хонаро худтон бинем бардоро, баҳо бутен 235 000 оё меарзад ё не? хуб, ремонташ 100%. масъалаи ҳуҷҷатҳои хона да бигзарем. агар ҳуҷҷатош 100%, қисман ба чизи чорааш фурӯхта мешавад. дами хонаи мақсад чизе ки дидестен нимша мегира ва нимша не. хуб, касоне ки аз тарафи политехникум яъне ки назди мактаб, я мактаби зарда самҷада агар бидонен, дар наздикиш мактабам ҳастай, тамоми чизи чора. хулас политехникум ҷои хуб бардоро. агар мақултошам марҳамат 235 000 як комнатага. ира бисёро да комментария хитон хоҳиш кайся биден. ба дуюм эълон мегзарем дӯстон. хуб, эълони дуюмон чие? яктайгар квартира фурӯшӣ дар назди мактаби Пушкин, душанбе яъне бардоро. ака ремонташ ба ҳисоби коробка аллакай хитон дестем ба ғишти пухта кардагиай. хона 100% тайёр нест, просто коробка. дар шашум ошёна, ҳамагӣ 45 метри квадратӣ бо нархи 235 000 акамон хаттон боз муомила мекуна. дами рақамҳое ки 757 77 99 11 шумо хитон занг бизанед ё ки аз рафта аз наздик бибинем бардоро. вобастаи хитонай. мақсад бо арзон кунад беҳад хуб. хуб, коробка гуфтен, марҳамат дӯстон. инак мегзарем ба эълони сеюм. боз як квартира дигар дар ноҳияи рудакӣ дар гардиши фабрика. ниқтараш дӯстон иборат аз 2 ҳуҷра ва дар 7 ошёна айни ҳол хидиями хона қарор дорад. ҳамагӣ 52 метри квадратӣ бо нархи 50 000 сомон кам 400, яъне ки 350 000 сомонӣ. рақамҳои 926 0010 ҳам ватсап ва ҳам дастӣ мондагӣ бардоро. духонага срочно фурӯхта мешавад. мега замонави тайёракай медрои зиндагӣ мекунӣ. хонаҳо бад нестай, чӣ ки хитон дестен, кухниш, телевизор, яъне чӣ бигум боз, ҳама чизои оригинал мақсад часпондагӣ бардоро. термекс ҳамаш ҳаст. мақсад одам боша ки бидура зиндагӣ куна. марҳамат, занг бизанед рақамҳои охираш 0010 да ё ки рафта аз наздик боз бибинен. охи ба 4 миллион мезарем дӯстон. боз як тоигар квартира дар ноҳияи сино иборат аз 2 ҳуҷра бардоро. аллакай хитон дестен боз каматам аз хитон таъмир мекунен. усто бошен, аллакай хитон мефаҳмем бардоро. иборат аз 2 ҳуҷра дар 4 ошёна бо нархи 490 000 сомонӣ. 2 ҳуҷрага 65 метри квадрат бардоро. шумо квадрати калон мехоҳем бо нархи 300 000 ё ки 250 та ҳаст, нест немо бардоро, кам аст. редка казек мақсад сумдаркоша срочнагар бифурӯша амхелда ёфт мешава. ба эълони панҷум мегзарем. рақамҳое ки мондагӣ будам метавонед ки шумо занг шумо бизанед бардоро. эълони панҷумон чӣ аст? квартира фурӯшӣ дар душанбе, аниқтарш дар ноҳияи исмоили сомонӣ, кӯчаи Каримов мега бардоро. иборат аз як ҳуҷра ва дар якум ошёнаи хидиями хона. хуб, бо нархи 455 000 сомонӣ акамон қаттон мешина суҳбат мекуна. ба агар илоҷ боша рафта бинем бо арзон кунем. рақамҳои тисел ҳам ватсап ва ҳам дастӣ ака
973 21 13 ҳам ватсап ва ҳам дастӣ азартисел гуфтам мегафон. хуб, дар шаҳри Душанбе ноҳияи Исмоил Сомонӣ аниқтараш дар наздикиш аптекаҳо ҳама чиз ҳастай, яъне ки шаҳр нестай бардора шумода якта номбаршон кунам. хуб, оиди нарх наво боз қаттон муомила мекунам, мега доми 4 этажай хади хона дар 1 этаж гуфтамонтон. ба шашум эълон мегзарем дӯстон. эълонҳо зиёдан бардоро 14 та эълон аст, вале ба ними навор нарастем. хоҳишмандам навора тарк накунед, яъне ҳатман лайкора бизанен. ҳар рӯза насиб боша навор мекунам. як рӯз не як рӯз ба таби дилтона хона меояд насиб боша. автотоё дар хизмати шумои. квартира фурӯшӣ дар Душанбе, аниқтараш дар ноҳияи Шоҳмансур. иборат аз як ҳуҷра дар 5-ум ошона хади ҳами хона қарор дорад. чихе ки худод десен ҳамагӣ 37 метри квадратӣ бо нархи 487 000 сомонӣ. я ҳуҷра гара присаки мардоро барои ки ҷош хуба ёхе. ҳаммом ва ҳоҷатхонаш, яъне ки як ҷой. хуб, рақамо 0049992 61 ватсап ва ҳам дастия када занг бизанед ёки рафта аз наздик бо хасиш муомила кунед. тамошо кунед бардоро хай хонарафтон бугуз баҳо бутен. агар дар нархаш арзанда боша, хоҳишмандам ҳатман фикр ақидатон дар комментария нависонед. хуб, ба эълони ҳафтум мегзарем дӯстон. боз якта дигар квартира фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, иам дар Корвона, ноҳияи Фирдавсӣ дохил мешавад. иборат аз 2 ҳуҷра ва дар 3-ум ошона 45 метри квадратӣ. средни состояние бардоро, яъне ки квадратш ҳами 45 та агар хуб боша, фикртона ҳатман нависен. 349 000 сомонӣ нархе мехона. рақамҳои 009 боз 00 04 охираш боз 00 дӯстон. ватсап ва ҳамдастӣ. ремонтш на панавай, фақат медрои бардар зиндаги мекунӣ. полноценни кухнишам трезашам мақсад бад нест ҳолати хона. ништага 2 ҳуҷра гай бо ремонти нави замонавӣ 350 000 45 метри квадратӣ. агар хуб боша бардоро харидори ҳақиқӣ боша, рафта аз наздик бинен, бо иншоалло ки шояд арзонтон бикунад. ба эълони ҳаштум мегзарем дӯстон. квартира фурӯшӣ дар Душанбе, анаиш боша дар ноҳияи Синоай дӯстон. иборат аз 2 ҳуҷра ва дар 3-ум ошона 38 метри квадратӣ. ака бинен и масдар дора бардоро 3-ум ошонадай. агар маздара надонен дар комментария нависем бардоро, ҷавобша худам мегумтон. ҳаст баъзе инсона мақсад намефаҳманд. иборат аз 2 ҳуҷра дар 3-ум ошона 38 метри квадратӣ бо нархи 389 000 сомонӣ. беҳад қимат хона хостанд. хуб, рақамҳои 918 62 09 60 ватсап ва ҳам дастия када марҳамат занг бизанед. обши 38 метри квадратӣ. ремонт чоткай медрои фақат зиндагӣ мекунед. тамом. 2 ҳуҷра гай. хуб, агар таби дилтон бошад, марҳамат занг бизанед. фикр мекунем ки аз 300 000 поёнтар намета мехонара. ба эълони наҳум мегзарем. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, иам дар ҳам ноҳияи Фирдавсӣ дохил мешавад бардоро ҳамҷодай. 2 ҳуҷра ага ремонташ ба ҳисоби коробкаи чихе хитон десеане дар 2-ум ошона 45 метри квадратӣ. поёни корвон дай аё тонара бардоро. хона дар поёни корвон 45 метри квадратӣ 252 000. рақамҳое ки дидесен 988 0304 ватсапшда бинависем бардоро, шояд ки ответом агар бекор бошад, хай ки боз қатиш муомила мекунед. сухани хуб қати бардоро ҳам вақт мо аз элчаш меброя мега. иштаг агар муомила кунед, шояд ки боз аз замин нарх боз поёнтартон кунад. дар масъалаи ҳуҷҷатҳо як маротиба агар хитон бипурсен, аниқ кунед, баъд хонара бардоро чӣ кунед, харидорӣ кунед. ҳама вақт автотоё дар хизмате бардоро. ба эълони даҳум мегзарем. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, иам дар ноҳияи Фирдавсӣ аст. дар 2-ум ошона иборат аз 2 ҳуҷра ва 38 метри квадратӣ бо ремонти нави замонаи нахе пугизе люкс кардаги чихе ки хитон десен хона тайёр нав, фақат медрои чӣ кор мекунӣ бародар, зиндагӣ мекунӣ. рақамҳои охираш 988 0304 занг бизанен,
این خونه رو نرخش 265,000 تایار. короче 2 کвадрат کمتر 40 متر کвадراتی. از بازار کاروان 3 کیلومتر دور маршруткаи 41 мерава. мақсад ҷошам ништиягай. ремонти хонаро бинем бардор 265,000 дуҳуҷрага и бисёро иншоалло ки харидор ҳастанд. ба 11 миллион мегзарем шербачо. фақат хоҳишмандам видеоро нахоҳед тап лайкчора бизанед, ашмо ҳичи намерава. хонаи фурӯшӣ чихе ки дар аввал навор гуфтем дар ноҳияи вахш ҷамоати 20 солагӣ иборат аз 8 сотиқ ва 2 дархона. бача нарха мегум шояд ки бовар накунен, аблошка видеоро мақсад хитон диден нахокам хел боша. 95,000 сомонӣ 8 сотиқ замин даҳҷрагаи гардора камон. нами рақами русӣ ва ҳам ватсап якада занг мизанен ба плюс 731 боз 953 8090 ҳам ватсап ва ҳам дастии ресияка. аз бозори гулистон 1200 метр дуртар лави роҳи калон мактаб қарибай 1 километр, мақсад раҳм неста 1 километр 1000 метр. хона ҳуҷҷат дора, сертификат қарор дора, мақсад чотки харидор бошӣ занг бизан мега. ба 12 эълон мегзарем дӯстон. эълони 12 чияй? квартира фурӯшӣ дар Душанбе. ям дар ноҳияи Рӯдакия дар гардиши Ленинград дӯстон. иборат аз 2 ҳуҷра ҳамагӣ 66,8 метри квадратӣ. 2 ҳуҷрага аки чихе гум то бардору. Декомнатагара сетага кайгай. 2 ҳуҷрага ба 3 ҳуҷрага табдил додааст камон. бо нархи 375,000 сомонӣ. представить кунешмо. хуб, қариб 70 метри квадратия. бози дай нарх намета бисёр ҷуда. ремонташ чихе ки хитон дистем дар ҳисоби коробкай рақамои 970 34 46 46 ва 970 34 46 46 идам ватсап. азар ба фикрам ҳар 970 гуфтам 870 аввалинаш, дуюмаш 970 хати. хуб, боз савдо мешава. дом худаш доми 8 ошона. агар бардоро худи ҳамин квартира бошад дар 7 ошона. бино лифт дора. тирезаи хона ба сини роҳ нигоҳ мекунам, яъне роҳи калонда сар таве бирор як ҳавои тоза чихелай. положениш местоположени хона беҳад ҷои хуб. нуқтаи хуб дар қарор дора, яъне документу 100%, фақат харидори ҳаққӣ занг бизан мега. нуқтаи хуб доштааст хона, тамом. ба эълони 13 мегзарем дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Балҷувон. деҳаи дулона майдон иборат аз 21 сотиқ ва 3 ҳуҷра плюс 7 гектар дига замин чарогоҳ дора. рақамо якара мондагим, мақсад хитон метонед занг бизанед. балниса дар пешай, мактабам дар наздики чихе ки акамон ба дастишон десе бардоро ҳозича акамон бо худаш гап мезана, хитон тамошо кунед. гуфтамонтон ноҳияи Балҷувон, деҳаи дулона майдон дӯстон. 85,000 сомонӣ нархи хона ки 21 сотиқ дора ва 3 ҳуҷра. анаиҷа ҷои чакдон, яъне ки нонои очагӣ мепазанд. инҷа гов мол кунӣ бор кунӣ беҳад нуқтаи хуб аст. аки хитон тамошо кунӣ акара гапша. ҳай сабаби ки дар ин ҷачка чонқаши зиндагӣ намекунам. ҳала фиҳавлӣ камтар баланд шидай. аз медорем дар нухонаро мебинем. ай хона дар калидор медрой. инҷа якта веран мешава барои тоистон шиштан. инҷа медроем як комнатаи дигаи. инҷа бо як комнатаи дигаи. заминош андовай, девлош лӯи
50 سانتیمتر 60 سانتیمتر اینجا دوم دورم پیشاولی نخی منظره میتوان اونای مکتبه اوناش استادیومه این خونه میامی های او پایون ده دروازش پیش دروازه مکتب ده او نوزیده اونا آغال دوره بلوش کادون کدگی های ترانسفورماتر اینا در پیش هم خونه های خیلی هم خیلی نمودی خونه خوب خیلی بردارو ختون دیدین دیگه چی کنم همین خونه ارزون یافتم تا بردارو باز یک تا یک کوارتیر در شهری بغداد بردارو مثل همین سونه اگر که از کدام نقطه‌ای که مقصد نباشد کسی خونه‌ش بفروشه مگر اگر میتونه که در اولی نوار هم بود آخرش موندگی مقصد نمره من زنگ بده در بغداد این چوکل ایتاژ بردارو 188 میگه ده هجرگه 56 متر کوادراتی رقم آخرش 16 واتساپ هم دستی کده مرحمت زنگ بزنید چوکل نیای بردارو در شهر بغداد نزدیک بزرگ گلستان میگه همجا ده شیر بچه ها در آخر ویدیو رستیم خودتان نگذارین حتما لایک شور بزنین مهمانان و اومگی ها حتما پادپیسات سکنین ما خدمت میکنیم یعنی که شما از دور نزدیک اگر غریب باشین یک روز نه یک روز خواهی خونه یکی با تبدیلتون هم میاد برای رکلام مرحمت میتونین که مراجعت کنین هم برای همکاری با شما تشکر میگم تو همین دم با ما بودید یعنی نواری ما را تماشا کردین از شما من میندار اظهاری مینداری بیان میکنم تا نوارهای آینده خدمت یارو مددگارتون باشد پناهتون بخدا شیر بچه‌ها